салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтарако бозам навори имрӯз аст. Анами намуд двойкои гуччи омадаге. Чанд та расветка дорад? 4 та 5 та расветка дорад духтаро. Нархушон 250 сомони. То анам шанела 250 сомони, байнанги ҳам 250 сомони. размеро стандарт 46 пуш то 52 пушам мешавад духтаро. каса харидорай марҳамат, WhatsApp дар рӯи экран ҳаст, нависен, тарз доставкаро пурра карда WhatsApp да мефаҳмонем. духтарако баъд бо ини намуд кожунка чои фас омада камтар навор безеп шуд. Нигоҳ кунед 4 моделай сиёҳ, неми 4 та мобайн хулас, 4 ранга. Нархошон духтаро 220 сомони, размеро M, L, 1XL, 2XL. Я чай наздик нишон метие? Ина духтарако. И кожаш духтаро аҷибот хушрӯай. Ваяй, чӣ фаҳмонам шумо да? Да, вай замшни метоба. Лекин духтаро хигирим замшни нестай. Меғалт. Ина аҷибот хушрӯ. Поёншон хали чӣ дорад? Тасмача бурин сағая. Болош кушода кай. Оверсайз хайда кифтош.